комиссияи марказии интихобот барои курсии ҷумҳурии тоҷикистон қарор мекунад. Эмомалӣ Раҳмон соли таваллудаш 1952 раиси ҳизби халқи демократии тоҷикистон, президенти ҷумҳурии тоҷикистон ҳамчун номзад ба мансаби президенти ҷумҳурии тоҷикистон ба қайд гирифта шавад. раиси комиссияи марказии интихобот барои курсии ҷумҳурии тоҷикистон Шоҳиён, котиби комиссияи марказии интихобот барои курсии ҷумҳурии тоҷикистон Наимова шаҳри Душанбе 9 октябри соли 2013. доир ба матни лоиҳаи қарор муҳтарам аъзоёни комиссия ягон таклиф пешниҳодҳои дигар ҳаст? Нестанд, набошад лоиҳаи қироатгардидаро ба овоз мебарам. Каси ҷонибдори он ки лоиҳаи мазкури қарори комиссияи марказии интихобот барои курсии ҷумҳурии тоҷикистон қабул карда шавад, хоҳишмандам овоз биёред. Ташаккур. Қарор якдигона қабул гардид. доир ба масъалаи дуюми рӯзнома низ лоиҳаи қарори комиссияи марказии интихобот барои курсии ҷумҳурии тоҷикистон омада карда шудааст. Ман аз аъзои комиссия муҳтарам Маҳмаддоев хоҳиш мекунам ки лоиҳаи қарорро қироат кунанд. Маромад. комиссияи марказии интихобот барои курсии ҷумҳурии тоҷикистон қарор мекунад. Якум, шахсони боэътимоди номзад ба мансаби президенти ҷумҳурии тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон дар ҳайати зерин ба қайд гирифта шаванд. Якум, Гулназар Келди. Дуюм, Азамов Хурсанд Саидович. Сеюм, Офаридаев Назри. Чорум, Аҳмадҷони Раҳматзод. Панҷум, Шаморов Абдулвоҳид Абдуллоевич. Шашум, Ҳасанов Азам. Ҳафтум, Одилов Нодир Фозилович. ҳаштум, Бобубекова Меҳрин Исо. нӯҳум, Насруддинов Эмомалӣ Сайфиддинович. даҳум, Солиев Ашурбой Абдувоҳидович. ёздаҳум, Давлатов Муродулло Исматович. дувоздаҳум, Ҳамидов Илҳомҷон Иномҷонович. сенуздаҳум, Раҳимов Маҳмад Заҳирович. чордаҳум, Асомиддинзода Шарофиддин. понздаҳум, Мирзоева Меҳрубон Умаровна. дуюм, ба шахсони боэътимоди ба қайд гирифташудаи номзад ба мансаби президенти ҷумҳурии тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон шаҳодатномаи намунаи муқаррар гардида дода шавад. раиси комиссияи марказии интихобот барои курсии ҷумҳурии тоҷикистон Шоҳиён, котиби комиссияи марказии интихобот барои курсии ҷумҳурии тоҷикистон Наимова шаҳри Душанбе 9 октябри соли 2013. муҳтарам аъзоёни комиссия, доир ба лоиҳаи қарори комиссияи марказии интихобот барои курсии ягон таклиф пешниҳодҳои дигар ҳаст? Нестанд, набошад лоиҳаи қарорро ба овоз меравам. каси ҷонибдори он ки лоиҳаи қироатгардидаи қарори комиссияи марказии интихобот барои курсии ҷумҳурии тоҷикистон қабул гардад, хоҳишмандам овоз диҳед. Ташаккур. Қарор якдигона қабул гардид.